Салом алейкум бародарони азизҷон, хуш омадем ба канали ман мошинҳои фурӯшӣ. Имрӯз шанбе аст, 28 январ. Ҳозирак омадем ай мошинбозори шаҳри Душанбе. Мошин нормални даромадагӣ, дӯстои азиз, ҳаракат кардем ки якчанд мошинҳоро ба навор бигирем, аммо мувофиқи ҳамун комментария, гуфтаҳои комментария шумо ба навор гирифтагием. Дӯстои азиз, наворро то охира тамошо кунед, дастгирира фаромӯш накунед, яктаи лайки бесума бизанем, подписатсия кунед ва зангулаи канала фисе дамонед. Бародарои ҷон, ҳамин подписатсия кунед, лайкҳоро бизанен. Ҳаракат мекунем пага якшанбе бо мошинои ҳамун хостаи дили шуморо ба навор бигирем, пешкаши шумо бигардонем. Хуб, дастгирира фаромӯш намекунем, дӯстои азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Хуб, дӯстои азиз, ашка ёфтем, Opel ашка ёфтем, солаш 2006, мотораш 1.6 тримпорта, бародаро, Б Ванус. 4 диска баллони нав, баллонои 80%. Хоб, вагон бародарои азиз. Лайкҳоро бизанем, дӯстои азиз, як бо диққат гирдаш чарх мезанем. Бо диққат тамошо кунем. Як сола ҳуҷҷат доштае, дӯстои азиз. Ҳозир дрон шава бинем, салонша. Дарои ақиб ручной, салон лата. Ина бародаро. Дарои пеш электропакет, мултирол, хоб, кондиционер, коробка передачаш механик. Хоб, набор. Хоб, бо диққат тамошо кунем, бародарони азиз. Хай мошино чон тоза меянд, дӯстои азиз. Бе Ванус шай, бародаро. Ана фартук морда, ҳама қоидавӣ. Чандиш мегӯя ка нақша? 75 ҳазорш мега бо муомила дора ка. Чанд қаш дакай вагон фуроварданша? Як моҳ шид ки вагон фуровардагиай. Хоб, нархо туғрӣ мегирам, бо муомила дора. Алишда намешава ка, фақат фурӯхта мешава. Хоб, номраи акара рӯи наворда мемонам, дӯстои азиз. Касе ки харидори конкрет най занг бизана, мақсад беҳуда занг назанам. Касе ки конкрет на харидора, о марҳамат занг бизан. Номро чанд ака? 918 31 30 90. Марҳамат занг бизанед. Хоб, дӯстои азиз, аз Траҷик Караван ёфтем, солаш 2003. Бо диққат тамошо кунед. Солаш 2003, бародари азиз, мотораш 1.6 инжектор, 4 фарсунка. Хоб, 4 диска баллони нав, баллонои нав. Гираш бо диққат чарх мезанем, дӯстои азиз. Тамошо кунед мошинчара. Мошинча тайёрай мақсад. Салом шаябур мебинем. Хоб, дарои ақиб ручной, салон лата, чехолои нав задагӣ. Ина бародарои азиз, тамошо кунем бо диққат. Дарои пеш электропакет, регулировка боковой. Хоб, кондиционер кор мекунад ка? Кондиционер дора хай. Хоб, коробкаш механик, қоидавияи мошинча, ягон камбудӣ надора. Хоб, нархш ака чанд гуфтӣ? Нархша 67 ҳазор суми тоҷикӣ мега ки бо савдо мешава ака. Харидори аниқ боша мега бо савдо мешава. Хоб, мотор шабур мебинем, дӯстои азиз. Фартук морда. Ина бародаро, заводской ина тамошо кунед. Пломбои заводской хичай, мақсад ки мошин задагӣ надора. Хоб, нархша чанд гуфти ака гуфтем? 67 ҳазор гуфтем, бо муомила дора. Номра акара зери навордам мемонам, каси конкретно харидори аниқай занг бизана. Мақсад беҳуда занг назанам ака, ҳамин каси харидори аниқай занг бизана. Номро ака зери навордам мемонам. Номро чанд ака? 987 20 50 48. Хоб дӯстои азиз, караван ёфтем, караванҳои прасой, соли 1997, мотор 1.6 прасоя бародаро. Мошин краскаталаб нестай, 4 баллони нав, дискои растой. Хоб бо диққат гардиш чарх мезанем, шумо тамошо кунем бародарои азиз. Хоб салон шая бур мебинем. Хоб даро ақиб ручной, салон лата. Дарои пеш ручной. Хоб коробка механик. Тамошо кунем дӯстои азиз. Мошин краскаталаб неста, мошинча тоза мега. Хоб бародаро бо диққат тамошо кунед. Чашкош задагӣ нест мега, заводской ҳама чизои хичай. Хоб фартук морда. Тамошо кунем бародарои азиз. Нархша чанд гуфтӣ оҷӣ? 43,000 мега бо муомила дора. Номро якар аз зери наворда мемонам, ки мақсад каравани прасой дар курай марамат. Номро якар 987 20 50 48. Дӯстои азиз, Кемри ёфтем, Кемри DXL. Хоб бо диққат тамошо кунем бародаро. Солаш 2010, объем мотораш 2.5, светаш саб сафедай. Хоб бародарои азиз тамошо кунен. Дискаболной заводской, баллоной 80%. Хоб мошинча ягон деталаш кор надора. Гирдиш чарх мезанем, бо диққат тамошо кунем бародарои ҷон. Хоб ҳолати салонша мебинем. Дарои ақиб электропакет, мебел, кожни салон. Хоб бо диққат тамошо кунед. Чор дар электропакет, блокировкаи даро, мулти рулай, автомат коробка, обогрев сидельни. Мама қоид навия бародарои ҷон. Мошин состояниш беҳтарин дӯстои азиз. Нархша чанд гуфти ака? 145. 145. 145. Хоб бо арзонам мешида дӯстои азиз. Номро акара зери наворда мондагиам, кас ки конкретно харидорай занг бизана. Хоб дӯстои азиз, Зефира ёфтем, солаш 2007, мотор 1.8, бензини холия дӯстои азиз. Диска баллонои престиж, баллонои нав. Хоб беда шарх мезанем дӯстои азиз. Тамошо кунем, бо диққат тамошо кунем. Салон шаябор мебинем, тамошо кунем. Дарои ақиб электропакет, салон лата, чехолои нав задагӣ, мошин тоза. Хоб сериядаб дӯстои азиз. 4 дар электропакет, блокировка даро, мултирул, коробка передачаш механик. Хоб, азиз тамошо кунед. Ина бародаро пробегаш 16144. Кондиционер дора ка кор мекунад? Кондиционер кор мекунад, ҳама чиз қоида. Я мақсад мошин камбудӣ надорад дӯстои азиз. Мотор шабр бибинем. Дӯстои азиз, мотор, ҳолати мотораш бибинем. Фартук морда. Қоидавия бародари азиз. Хоб, нарха чанд гуфти ака? 70,000 мега бо савдо мешавад дӯстои азиз. Номрои ака зери навор да мемонам. Каси харидора занг бизана бародари азиз. Мақсад хоҳиш мекунам беҳуда мақсад занг назанем ки солай мардако кор дорам, бор дорам. Номро чанд ака? 919 12 02 95. Хоб дӯстои азиз, Астраҷи Караван ёфтем соли 1998, мотор 1.6, 1.6 простой. Хоб, баллоной 50%, диска баллоной плестиш. Хоб, гирдиш чарх мезанем, бо диққат тамошо кунед дӯстои азиз. Салон шава бибинем бародаро. Дарои ақиб электропакет, салон лата, чехолои кожни задаги, кожни лата задаги. Хоб, тамошо кунед дӯстои азиз. Состояниеша. 4 дар электропакет, регулировка боковой. Хоб, кондиционер кор мекунад. Передача коробкаш механикай. Хулос мошинча соза. Бор мотор шавем. Хоб, ҳолати мотораш задагӣ, пӯшидагӣ надора мега ака. Фартук мордаш бародаро. Ина бибинен пломбои заводской дӯстои азиз задагӣ надора. Хоб, нархша чанд гуфти ака? 53,000 мега бо савдо мешавад. Номрои ака зер навор мемонам, каси дар мақсад Астраҷи Караван накояд, марҳамат занг бизанем. Чанд ака номро? Рақаму чанд ака? 919 28 28 93. Хоб дӯстои азиз, Карола ёфтем, Карола 1. Мотораш солаш 2006, мотор 1.6. Хоб, бародари азиз, лайкҳоро бизанем, мо гирдаш чарх мезанем, бо диққат шумо тамошо кунем. Хоб, баллои 50%, дискои простой. Хоб, мошинча краска талаб нестай. Хулос, бо диққат тамошо кунед. Салом шаябор шонтон метон. Дарои ақиб электропакет, салон лата. 4 дар электропакет, блокировка даро, мултирул, передача коробкаш механик, кондиционер, ама қоида бия бародаро. Нархша чанд гуфти ака? Нархш 75,000 мега. Мақсад каси харидори конкрет набоша, бо муомила мешавад. Номрои ака 933 30 39 70. Зер наворда мемонам номрои акара, каси харидорай марҳамат занг бизанад. Хоб, дӯстои азиз, Зефира ёфтем, солаш 2001, мотораш 1.8, бародарои азиз. Хоб, мошинча краскаталаб нестай, дискои простой, баллоной 80%. Хоб, гирди чарх мезанем, бо диққат тамошо кунем, бародарои ҷон. Зефира диряда будай. Хоб, салон шава бор мебинем. Дарои ақиб электропакет, салон лата, клеёнка печ. Хоб, дӯстои азиз, тамошо кунем. Кондиционер кор мекунад? 4 дар электропакет, регулировка боковой. Хоб, кондиционераш ба фикрам кор намекунад. Передача коробкаш механика, дӯстои азиз. Касе ки мақсад Зефира дар корай, занг мезанам. Хоб, ҳолати моторша мебинем. Ина, дӯстои азиз, мотораш фартук морда, пломбои заводскоша, бародаро, мақсад ки задагӣ нестай. Чанд гуфти акара? 55 ҳазорш мега бо савдо мешава мега. Рақамҳои телефон чанд ака? 900 05 45 52. Номро акар аз зери навордам мемонам, каси харидорай марамат занг.